Кани, оста ҷамъ шавен, якта ба якта, баъд сар мекунем савол ҷавоба. Ай! Да, не ругайся. Алейкум ассалом, София, хуш омаден. Муҳаммадҷони Давлатӣ, салом, апа. Алейкум ассалом, хуш омаден, духтаракои хушрӯ, хуш омаден. Лайкотона зер када биёен, духтаро. Вау, что там у нас? Диди. Диди, да? Давай. Садись. Алҳамдулилла, нағз, раҳмат, хубум. Шумо созен, хубен, саломатиётон хуб, нағз? Ҳозир қатитон камакак савол ҷавоб мекунем дар бораи ами курси Хитой. Беҳад бисёриҳо дар комментариҳо нависондаистанд, маълумот гирифтаниян. Яхело номер телефон ман надорам, барои ами эфир кардам, ки ҳаматон чӣ саволе дорен, як як бора ба саволҳои ҳаматон ҷавоб гардонам. Алейкум ассалом, Зуроҷон, созен, хубен? Давлаталӣ, намедонам, рости гап, инамиҷа якташда кадомешда вай додагим, ключ додагим, ҳамо маҳкам кардагиайда. Бахшиши зиёд, вай неудобно шид пеши шумода. Алейкум ассалом, Парвинаҷон, созен, хубен, саломатиётон хуб, нағз, кӯдакако ҳамаошон созанд? Монда нашида иштаин, духтаро. Хуш омаден, духтаро, оста оста ҷамъ шидем. Медонам, медонам, зан ҳастен, фаҳмидам. Фараноз ханда кати омадаистанд. Худо ҳама вақт дар лаботон ханда боша, Фараноз. Алейкум ассалом. Алҳамдулилла, худтон созен, хубен, саломатиятон хуб, нағз? Давай, закрой крышку. Ба фикрам, ма ай Вайлдберриз гиран, ҳамин хел меғалта. О, касе ки, мисол, барои худаш харид карданяй, мисол, қиматтар меғалтада, касе бизнес карданяй, бисёртар бор хариданяй, арзон меояда. Дар бораи бори Хитой мумкине савол додан? Ҳо, и эфир танҳо дар бораи ҳамин курси Хитой. Чӣ саволе доред, ҳамаи саволотонро ҷавоб мекарданам, духтаро, любой савол ки. Омин, раҳмат. Фараноз, салом, салом гуфтесам, Фаранозҷон. Сафия. Аслиддин Абдуллаев, салом алейкум, ай Тоҷикистон ба ҳама салом. Алейкум ассалом, хушомаден ба эфир. Фараноз, гапҳои ганда нагӯ ҳеҷ каса. Усмон Саидов, салом ба ҳама. Алейкум ассалом, хушомаден, духтаро, ҳама каса эфирда хушомаден. Алҳамдулилла, созем, хубем, худтон созем, хубем, Саидов? Окей, мошоалло, Фараноз. Кани, духтаро, 17 нафар шудем, биёен, оста оста сар мекунем эфира. Чӣ гуфтен, ё камтар дигар интизор шавем дигарора? 17 нафарен, духтаро, эфирда. Ҳама каса хуш омаден. Як хизмат кунен, ами эфира як боре лайк монен. Апаҷон, чанд сомон шидан ҳамаи борото, нархи худаш бо нархи килошам мегуфтен, вообще чанд ғалтид? Рости гап, ма килооша отдельно ҳисоб кардагим, чунки Ма пули килоша ай дигарҷо гирифта мондагим, барои мо иша ба иш вай кардагим нестам, сравнивать кардагим нестам, нархоша чанде ғалтид гуфта. Ма через СДЭК борма равон куна гуфтам, и вай ҳами хел будай да, карго. Барои худаш фоида мекофта, СДЭК кати равон кунам гуфт, экспресс доставка кати. Ма ҳам хай гуфтам, хай роишка. СДЭК қимат ғалтид, где-то 700 рубл ғалтид да. Барои ҳам, духтаро, ин дафъанги хато кардагиёма ҳисоб намекунам, потому что бисёр чиза ҳоли якум бор бор харид кардагим. Ҳама мега ко якум бор одам хато мекунад, баъд дуюм бор дар хатогиёш уже ислоҳ карда, мисол, чишмоша калон калон кушода, ҳушёр шида, баъд бо бор заказ мекунад. Лекин, духтаро, бором качествоаш ку, инаи либосаки сиёҳ гирифтагӣ будам, наворда диден, анавай качествоаш нағзтар будай. Арзон бошам, качествоаш нағз, мулоимакаки, мягкий. Неми ҳозир ҳавои гарм дам пӯша, нағз. Ана, лекин точно шумо да гуфта метавонам, ки ай Москва, ай Хитой то Москвара карго чанд пул да вай карда борома равон кард. 3 кило бора, 3 килои 300 грамм бора 1580 рубль да равон кардак. Касе Москва да ин ганда бурд мекунен, духтаро. Зур. Сафи, ай уда соз, ай Вайлдберриз заказ кардан даркор. Ну конечно, духтаро, бисёриётон фикр мекунен, ки уҷа арзон, ай хеле арзон метавад. Ма барои ҳамин шумо шида, духтаро, инемиёра шумо да навор кардам, ки бидонен, ки мисол ин хел арзон намефуроя, ин хел бовар накунен. 2000 да курса мехарен, як хело вообще 4-5 ҳазор да курса мехаранд, хушрӯ маълумот наметиҳанд. Шумо просто хеле вай мекунен, регистрация мекунен, вай бизнес накунед, агар барои худтон хеле фоида надорад. Худтона 3 ҳафта ғам мети, куҷо шидан меги, суми раҳ мети, суми доставка мети. Короче, Вайлдберриз, ну конечно, Вайлдберриз осон. Вайлдберриз кати осон, чизи дар коритона мегирен, пӯшида мебинен, маъқул нашид, мисол, бо возврат мекунед. Давай, а иҷа возврат кардантонам уже вақте ки пештон меояд ку, бор возврат кардантонам чорним доллари килограмми борда возврат мекунен. Анако фикр кунен, ки кадом ҷош шумода фоидатар айда, выгодней. Садаф Шомуродова, чӣ хел ай Пиндуодуо заказ кардана нишон тиҳен як бор. Дар видеом ҳамин заказ карданаш ҳастай ютуб каналамда, но шумо да обязательно, духтаро, бисёриҳо айма курс мехаранд, карта надоранд. Духтаро, илтимос, пешай курс харидан ё ки мисол муроҷиат мекунем, ки ами хеле Пиндуодуо да бор харид кунам, обязательно картуотона бигирем, баъд ма қати шумо курса мегузарам. А бе карта айма курс гирифтантон ҳамаш бефоидаай. О, мошолло, мошолло. Ҳо, лекин ма инами либос гирифтам, якта безе будай, киртаи исломӣ қатӣ, пешаш разрез доштай то болора. Як қадам мемони, як кӯдакакат айдоманат меқапа, полный ҳама ҷо маълум мешидай. Лекин Вайлдберриз, Озон, духтаро, на самом деле зур. Ма мисол бисёртар ай Озон заказ мекунам, но Вайлдберриз ассортиментиш калонай, фаҳмидед? Алипей кати бор мезанӣ ку? Алипей кати, ҳо, Алипей кати бор зада мешава. Ҳами Алипей дам вай чӣ дар курай, чӣ мега, одам дар курай, ки ҳаму пултона юан кати онлайн кошелёк да бигзаронай, хеле камтар қинтарай. Тем более Алипейда загранпаспортона верификация мекунад, бисёриҳо намехоҳанд, ки. Сына, дай маме поговорить. Алипейда вайтона, Алипей ранги карта, Алипей ранги карта, фаҳмидам, но загранпаспортона дар уҷа сканер мекунен, худтона сурат мегирен, ина хеле нозукиёш ҳастай, духтаро. Ба фикрам ма, ки одамои бизнесменда меша бисёр мехаранд, унода выгодно. Конечно, ваёда выгодно, чунки болои боршонда пул мемонанд, мефурӯшанд, и ваёда выгодная. Жизнь не есть жизнь. Салом алейкум, ассалом. Ма Пиндуодуо нею, яктаи дигаша скачать кардам. Пиндуодуода именно картатона пайваст карда метонед, духтаро. А Таобао и 1688 шумо танҳо через Alipay метонед вай кунед, харидорӣ кунед. Бо ма гуфтум, видео нав партофтам, ту эфир кардӣ, акаш дард мекунам. Фаҳмо. Муҳаммад, алейкум ассалом, хуш омаден. Наҷиб, изо намекаши, ҳайвон? Так, духтаро, як минут, ма чор мекунам, заблокировать кунам. Як хел бетарбиё медроянд ҳамиҷа. Занакҳоай, чӣ мековен? Салом, Акуна, созе ҳасти ҳамиҷода? Ҳами мардуна ягон занак да мисол ёрдам мекунанд, чишми дидан надоранд, барои ма ҳар хел чиз менависанд. Конечно, 1688 и вообще ҳамаш барои ҳами одамое ки бизнес қатӣ машғуланд, ҳамво харидорӣ кунанд, мешавад. А иҷа мардума полностью бисёриҳо мегӯянд, ки барои худтон харид куненам арзонай, выгодно-ҳай. Нет, не выгодно-ҳай. Иҷа нозукиҳошам ҳастай. Одамое ки Москвада, хай ҳо, ва ёда более-менее выгодно. А кадомитон ки ай Москва дурен, бо отдельный доставка метиҳен. Барои ҳамун ёшам бояд аҳамият додан дар кора, ҳисоб кардан дар корайда, ба назар бигирен. Анем, алейкум ассалом. Шукронаи Алло, хубем, нағзем. Не, ҳоли ака нав больница мерам, 14-ҳумда, худо хоҳад. 13-ҳумда анализҳоро полностью ҷамъ мекунам, 14-ҳумда больница мерам. Ҳамиҷа даям. Мардако бахиланд, ҳо. Макнуна, сочи таваллудат чандай мегӯянд? Иҷа ҳама блогерҳоанд ку, лайк монен. Ма блогерам, Муҳаммад, мошолло. Кани худтон ай лайк мондан сар кунед, духтаро. Ҳо, доставка фақат ба Москвай. Ҳо, Москвада карго ҳастай, каргое ки Хитой ку складшон и Москвада равон мекунанд. Иҷа бисёриҳошон урусанд. Нету, сына, вот ты снял его, вот. Урусанд, баъд ҳамво каргое ки Москвадай ку, баъд шумо да транспорт кати равон мекунанд. Транспортный обычный компаниҳо будай, мошин кати, легковушка кати равон кунанд. Инаи почтаву СДЭК кати не, СДЭКу почта қимат меғалта, гуфтан ака. Мара ҳамин хел гуфтан, карго. Транспортный компания кати равон ку, мисол, ҳаққи тай, метавонӣ ки талаб кунӣ, ки ту да транспортный компания ягон арзонаш кати равон кунанд, гуфтам. Эльнур, девочки, привет из Киргизии. Ассаламу алейкум. О, духтарам. Салом ба ҳама. Алейкум ассалом, Варануз. Созен. Сафия апа, шумо гуфта буден, трубкам кафида буд. Ҳозир ҳолтон чӣ хелай, апа? Алҳамдулилла, духтаро, ҳолум хуб. Ай мешава, ака, як як лечение накунам намешава, потому что мада хуни бегона ака организм да даромадагия, як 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 рафта лечение кардан дар кор маза мегреза. Алейкум ассалом, созен, хубен, апаҷон? Абр навистагин. Аб да. Сафия, марам апа ранги шумо шудам як ҳафта. Сейчас, минуту, духтаро, бачаи ма баклажка меғалтонад. А где крышечка? А где крышечка? Не открывайся, на баклажку уронишь, воду прольешься на. Вот, вот так можно играться теперь же. Так. Апаҷон, сози хубе? Алҳамдулилла, созум, хубам. Так, наз, апаҷон. Духтаро, ҳама каса хуш омаден. Кадометон ки савол дорен, обязательно саволотонро нависонед. Дар бораи карго ин як бор ма ҳамин хел саволотонда ҷавоб мегардонам, баъд уже ҷавоб дода наметонам, да, ба фурҷа саволотонда. Не, карго Санкт Петербургда неста. Карго танҳо то Москвара боротона меоранд, ай Москва гирифта мерен. Мисол, хоҳен, транспортный компания кати равон мекунанд, легковушка кати. Як бор коммента нависондум, и ҳамноми духтараки май Тахмина Раҳматова. Алейкум ассалом, алҳамдулилла, нағз, шумо созен? А, сына. Вижу. Курс нахарем. Да, сына, дай поговорить. Да. Тогда нельзя, подожди. Муҳаммад, курс нахарида, мисол, як минут, духтар, ҳозир ман амира ором кунам. Что случилось? Куда? Куда? Здесь сидеть? Здесь? Садись, я свой телефон принесу и тебя научу. Хочешь мультик? Куда? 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 Туда нельзя. Туда нельзя. Ана, ма омадам. Муҳаммад, савол додагӣ будем, ки курс нохарида ай шумо бор заказ кунам мешава? Мешава, лекин то сентябра ман ҳозир хел кор карда наметавонам, чунки бора заказ кардем, обязательно бояд карго қатъи связь да бошем ва ё сурат мегира, ё ки ягон гап мешава, менависонада, амма больница да мешавам, ҷавоб дода наметавонам. Дар бораи и ай сентябр, худо хоҳад, видео мекунам, духтаро, баъд нависонед, майли. Так, Фараноз, заказон қимат ғалтид, ай боронда доставка м беҳад қимати бад фуромадакма. Либосе ки шавҳарам да заказ кардам, ганда качество аш безебай, материала дида намешавад, духтаро. Бо 50 сомонӣ мешавад, агар хеле сомониш кати ҳисоб кунед, а русӣ кати 300 чанд рубл ғалтид. Духтуш хушрӯ, духтушда гап нест, претензия нест, но качество и материалаш вообще намешавад. Вай шавҳарам ҳатто хонада намепӯшум гуфтам. Анамихел. Но либосҳои румоли худам, сатри худам, шарф хушрӯ, баъд посудамонак хушрӯ. Бо чӣ гирифтам? Аромадиффузор о ҳастай ку, аромадиффузор оам нағзак, более-менее ҳамиё, именно инами аромадиффузор ом, ина нигоҳ кунед ҳозир, именно инамиё вазбин буданд бисёр. Ҳами борма вазбин кардагиёш ҳами буд. Кошки заказ намекардам. Давай. Да, кака. Так, дальше. Папа. Диди. Не, ма пушаймон нестам, акнуна ай заказ кардагим. Просто якум бор ма чи заказ кардан ма нафаҳмидам, чунки ма якум бор заказ кардастам, яке мошенник боша, чизи қимат да нағалтам гуфтум, да нафуром гуфтум, барои ҳамин чизҳои арзон заказ кардам. Чӣ кор кардем, ки трубка тон кафид? Парвинаҷон, внематочная беременность, противозачаточная мехӯрӣ, кӯдак авайда матка да рафтанда намемонада. Вай бояд вообще ҳомила нашидан дар кор буд. Худо он чизе ки метия, мешидайда. Барои ҳамун трубка кафид. Кӯдак дар трубка калон шидагия, як 3 недель, 4 недель шидаги буд, да, михел. Марашам иҷозат надод ба курс хариданда, чизош маъқул шид. Ка именно либоси бачае ки калонӣ маъқулм шид худамдам. Мама. Да, сына. Кака. Это не кака, это помидоры. Дидем. Кака. Да. Апаҷон, чанд қашид ба блогерӣ машғулен? И диюм ютуб канали ма, ай духтаро, ма уже қариб 3 сол ҳами блогерӣ қатӣ машғулам. На. Либосҳои бачатон материалаш чӣ хел буд? Хато накунам, сиёҳ пӯшидагиш ҳастай ку, качествоаш нахстар. И диюмгинаш вообще синтетикаи тайёр. Тоба, Аллоҳ шифо бита, омин. Да. Возьми, подними. Ана, ана, раҳмати калон. Нархошона нафаҳмидам соф. Ма ҳамуҷа наворда нависондагием ку, нархоша чанди харидам. Рубль кати перевод када ҳамашона нависондагием, духтаро. Омин, омин, духтаро, худои дуо кардагитона худоям таоло ҷомаи амал бошона. Пойдем. Давай телефон дам тебе. Что? Нет, туда нельзя. Никогда. Нет. Фараноз, ма 500 рубль кати дарс гузаштестам. Нет, руку мыть нельзя. Одамое ки курсошон нимкола мондагие, мардум да пул мегзаронанд, каргошона или карташона пайваст карданша нишон наметиҳанд ку. Баъд ма курс харидестан, ҳаму хатогиҳои вай одамора ма ислоҳ карда, одамода ёрдам кардестам. Ма бечора Мама. карта мепурсам, мегӯянд, карта дорем, апаҷон. Намегӯянд, ки ҳами хел кор нимкола шудагие. Давайте сюда. На, мама. Пойдем мультики смотреть, мама, да. Так. Мама. Ана, постелоша качествоаш зурай, духтаро. Бисёриҳо таъриф кардестанд. Мама. Давай, мама. Давай. Я вот так телефон положу и тебе мама дам. Хорошо? А девочки будут вот так смотреть. Давай. Ах, Худоға шукр. Манвай бора СДЭК кати, почта кати, мисол, одамо ҳастанд, равон кардестанда, ин каргода фоида буда, чунки СДЭКу почта кати договор мекунанд, ё фоиз мегиранд. Одамое ки пул равон мекунанд ку, аму почта пул мегиранд. Шумо метавонед ки, мисол, ҳамун каргое ки Москва боротон меояд ку, бигӯен, ки транспортный компания кати равон ка, СДЭК кати и карго кати қиматай, ва ё анамихел. Баъд транспортный компания кати равон мекардиянд. Мисол, шумо ҳақ доштаем, ки ҳаққи худтонро талаб кунед: СДЭК қимат, и қимат, ӯ қимат бигӯен да, мисол, арзонтар равон кунед гуфта. Салом, созен ҳама каса. Мисс Америка, алейкум ассалом. Созем, хубем, худтон созен, хубем. Шумо ба инсофона дарс додестен, апа? Инстаграм амиқ қачени шумо дарс метан, бисёр одамо қимат. Ну, конечно, медонам, ма просто ака 500 рубл ватсап да бисёриҳо ватсап кати як ба як видеовызов кати гуфтам, бароям нарх мондам. Набошад, ма вай да ютуб да бесплатно нишон додагим да бисёриҳоша. Иншолло, ки бо видео тайёр кардесам, мондагиҳошам дар ютуб мемонам. Но одамо всё равно мехоҳанд, ки як ба як, мисол, хато накарда ҳамаша закрепить кунанда, поэтому 500 рубл гуфтам. Хай, одамои пулша медодагӣ розӣ бошанд, ай ма курс мехаридагӣ бошанд. Муҳаммад. Ҷои хурдӣ. Чӣ ҳол дорӣ, Усмон? Ваалайкум салом. Саидов, майли, дар паноҳи Аллоҳ бошен. Сафия, ман як ҳафта пеш оператсия шудам, трубкам кафида буд, дар ғарибӣ як оҳо, 1 литр хун гирифтанд. Ҳозир фақат давление паст, сарам тоб мехӯрад. Ой, ай ман ҳам дуюм бор оператсия шудам, 1 литр хун гум кардам. Хуни дигар каса мерезанд ку, ҳамеш безебайда. Ман бисёр вақт сарам тов мехӯрд, баъд пас дар ин ози горький шоколад мехӯрам, духтаро. Маҷбур горький шоколад мехӯрам. Ширинӣ кам хӯрдаистам. Ман ду бор оператсия шидам, ду бор оператсия шидам. Тарафи чапма трубкаша гирифта партофтагиан ку. Безебайда, духтаро. Як бор ку лапароскопия более-менее лёгкий, майда майда порез, ай се ҷон вай мекунанд, мебаранд, тез заживать мекунад. Ана вақте ки калон вай мекунад, мебара, безебайда. Омин. Чӣ хел, хоҳарако? Зина, фаҳмидам. Апаҷон, шумо бизнес мекунед? Не, духтаро, оли ман бизнес накардаистам. Оли ман бурам, як бор хуман лечение кунам, баъд айпаи бизнес мешавам. Пока тишина. Ҳозир пока инамихел бор заказ кардаистам. Хатогиҳо бисёр шудаиста. Якум пули майда кати хатогӣ кунем, ба хайр, пули калон кати ки вақте ки хато мекунӣ, вообще убыткаи калон мебинӣ. Барои духтаро, тактика пока фақат барои худам харид кардан. Чӣ хел гуфтен, ака, Москва бор мея арзон? Вақте ки Москва то Москвара бортон меоя, карго аму склади Москвада бортона мегирен, худтон рафта ҳамун склад бортона мегирен, шумода қимат намефурӯям. Ма мисол бо дополнительно то шаҳри худмон бо транспорт кати борма равон мекунам, иждам пул мегирам. Вот почему шумода арзон. Ма 2000 рубл дожа будам. Аҳлиддин, алейкум ассалом. Хоҳарҷон, то чанд сума заказ мекунанд? Шумо бояд ақаллан то 1 килограмма бортона заказ кунед. Набошад, бортон кам бошам, шумо ҳами пули 1 килора метиҳед, да, 4,5 доллар, 5 доллар пули 1 кило бора метиҳед. Авайда 1 кило бор заказ кунед, ҳам барои шумо фоида, ҳам барои карго фоида. Ин куҷо ҳай? Ин Краснодар. Ой, хейтро ака ҳозираш да дам гирифтаистам. Конечно, духтаро, барои худтон бор заказ карданӣ бошед, лучше ай Вайлдберриз, ай Озон заказ кунед, нақстар. Но одаме ҳаста, ки лично ман хел ҳастам, ки сад қимат бошам, як бор ҳамин чиза заказ карда диданам дар кор. Барои чи ҳамин одам ҷалб кардастай хача, барои чи ҳамин одам зур задастай, ҳамин хитои бор мегирам гуфта заказ кардам. Инаҳа, вай либоси шавҳарам, качествоаш ганда паст. Духтаро, либоса обязательно ай 40 юан боло бихарен, качествои нағз мегирем. Маша Медведь, алейкум ассалом. Худо шифотон тия. Омин, омин, духтарон. Алейкум ассалом. Алҳамдулилла, нағз, раҳмат. Апа, хуни дигар кас дар рангу рӯтон ягон хел намешава? Амаи маро ҳам хел хуни дигар каса дода буданд, ранги рангу рӯш як аҷоиб шуда буд. Намедонам, ранг рунда аҳамият надодам, духтаро. Хуни дигар каса рехтай, намедонам, хуни кӣ буд, чӣ хеле буд. Вақте ки ӯ хонат меои ку, баъд фикр мекунӣ, ки хуни кӣ буд, хуни чӣ хеле буд, мусулмон буд, мусулмон набуд. Хуна рехтам, ака, чӣ мегӯй дигар? Ҳазор бор шукр, хайр. Ман метавонам бе курс заказ кунам барои худ? Агар картатона пайваст карда бутонен, карго дошта бошем, бемалол, бе курс, бе ҳичи метавонед заказ кунед, духтаро. Оилаи тоҷик дар Америка сози, апаҷон. Михаил Шадрин, Краснодар да, и Краснодарай. Ҳоҷибой Караев, салом алейкум. Алейкум ассалом, хуш омадед ба эфир. Бори оптовый боша, бори оптом бигирен, вообще барои бизнес боша, фоида мекунен. Саршавиш дада, саршавиш да айпиндодо мегирен. Вақте ки уже клиенти худтона сохтен, роҳи худтона сохтен, метавонен, ки уже ай дигар вай 1688 ҳаст, айда программа. Айвай маркетплейс метавонед, ки уже бори калонтар заказ кунед. Ана ин вақт уже бо фоидатон калон калон мешавад. Ай фабрика уже оста оста харид мекунед. А так, для начала Пиндуодуо вообще вай барои саршавии бизнес программаи зурай. Не, духтаро, арзон меган, арзон меган. Просто ма гуфтаистам, ки одам то як клиент сар кардана, именно ҳамин программа арзонай. Дар ҳақиқат арзонай одамое, ки бизнес сар карданиянд, чунки ваё мардум болои ҳамин борда пул мемонанд, савдо мекунанд, выгодно ҳай. А шумо барои худтон харид кунед агар, барои шумо фоида нест, чунки пули доставкаи шуморо ҳеҷ ка наметиҳад беғарзи худтон. Ин хел гап ҳастае, духтарон. Не пойму буквы русские, но ничего не понимаю. Худо шифотон тиапа. Омин. Салом алейкум. Алейкум ассалом, муҳоҷир. Каргора чӣ хел бигирем? Карго, каргои боваринок, обязательно каргои боваринок гирифтантон дар кор и обязательно связь да бошен. WhatsApp кати нависонен шуна. Бортон кай меоя, вай чӣ меган? Этот чектуна электронном виде када шумо да чоп када равон мекунад, духтаро. Обязательно, обязательно каргора гирифтен, номер телефоншам бигирен. Бортон кадом число меоя, кай меоя, бортон чӣ хел состояние да, кадом бортон наомад, чӣ шид вай бортонда. Ана ёшам бояд шумо ҳами карго кати савол ҷавоб кунед да. Ассалому алайкум, созен, хубен? Алайкум ассалом. Апаҷон, дар бораи карго намефаҳмонед? Дар бораи карго ина фаҳмондаистам, хоҳарҷон. Гуфтаистам, ки карго ин склада, шумо бояд обязательно ҳамин склада номерша дошта бошед, адресша дошта бошед. Ман ҳамин рӯз духтарако қати каргора адресша пайваст карданша ёд додам. Яктаи дигарашда курс харидай, бечорара каргоша закрепить накардай, каргора адресша вообще надодай, картара пайваст кардай, вай программара кушодай, но увы, каргора адресша надодай. Ҳамин кати курсша тамом кадай, дигар номерошда ҷавоб надодай. Всем привет. В Бишкеке 40 градусов, но тучи, у вас сколько? Ой, вы откуда? Апа, кору борш қинае, хубш бозор ё Вайлдберриз мада уқа қин боша, ман намефаҳмам. Духтаро, агар мисол хоҳен як бор проба кунен, қин нестай. Карта обязательно, банковский карта дар корайтона, ман шумо да ёд метиҳам. Осонай, духтаро. Мисол, як кас болои сартон да меиста, бор харидорӣ кунед, шумо да осонай. Ман мисол видеовызов кати через WhatsApp нишон метиҳам. Телефон мекунанд, ман рӯи экраншона мебинам, ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам. Қин нестай. Агар устод нағз боша, мисол, хонданам осонай, мегӯям ку, иам ҳамин хелай. Рост, раҳмат барои хабардор кардантон. Саломат бошед, духтаро. Мисол, фикр накунед, ки ҳамин чиза копейки мехарам гуфта, чунки иҷа доставка дора, беғарзи доставкаш бо инаи хеле камбудиёш ҳаста, ягон чизтон дефект мешавад. Ты меня напугаешь, сына. Красивый вид, спасибо. Апа, шумо кадом шаҳр даен? Мо шаҳри Краснодар даем, духтаро. Ман вай, апаҷон, номеротонам медоден. Духтаро, аму видеома бинен, дарси якум нависондагида рӯи экрандам номером нависондагӣ и комментариямдам закрепить кардагиай. Неки қин нест, ҳамин хоҳар нағз нишон метия. Ҳурматой, раҳмати калон, апаҷон. Ина омад, омад, омад. Ина хейтракора қапен. Омина Ганева нависондагӣ диден. Бесплатно инами хеле мардума огоҳ мекунӣ, мардума гап мезанӣ, инами хеле одамо пайдо мешаванд. Баъд чӣ мегӯй шуна? Беваи шайтон мега. Сар шид. О, мактаб хонда боши, ки фаҳмӣ? Савод надорам. Вое, мактаб нахонда бошадам, телефон ами смс ки нависондан ёд гирифтем, мондагиш ба хайрай. Это какой район, не пойму, я тоже с Краснодара. Это район Гидрострой. Боиш ки? Беваи шайтон, ту намедонӣ чо кунӣ бева. Ну, очень смешно. Ҷое хурдӣ. Вай, ман хел мушакҳоро нағз мебинам, ки Омина. Ну, конечно, мамушу. Аз беадабӣ касе ба ҷое нарасад. Духтаро, аҳамият натиҳен, хеле одамода аҳамият натиҳен. Просто инами хел открытый вай катима маълумот метиҳем, як хел одаморо вай мешаванд, гизала мешаванд, ки як сум пулшон мемонанд. Поэтому аҳамият натиҳен. Саодат Назарова, хоҳарҷон, ай Вайлдберриз арзонакай Хитой? Арзонакай ки Хитой ку, як совет медодӣ. Барои агар бизнес бихарем, Хитой вообще шанси зурай. Но агар барои худтон боша, лучше ай Вайлдберриз заказ кунем, бо метонем ки размер кунем, вай кунем. Вақте ки шумо дар размераш туғрӣ намеояд ку, метонем ки возврат кунем. Ана ай Хитой вақте ки бора вай мекунем, харид мекунем ку, меояд доставкаш кати, бо возврат карданда шумо бояд бо ҳамин 4,5 доллар, ин где-то плюс-минус 400 сом, 400 рубл, бо шумо обратно пул метиҳем, бо борша равон мекунем. Фаҳмидем? Лучше ай Вайлдберриз заказ кунем, хубтар. Ҷамшед Саидов, салом алейкум, ассалом, хуш омаден ба эфир. Салом гарм, саломи гарми ҷӯшон аз Питер. Алейкум ассалом, саломат бошен. Чанд сум кати бор заказ кунем меша? Ма, духтаро, 150 сомондан бор заказ кардам, 150 сомонда. Основной доставка фақат пул мегиранд, килош дада. Мисол, метонем ки 1 кило бор заказ кунем барои проба и вайша қимат арзон будагиша бинед. О, духтаро, ҳурматҳои, аҳамият натиҳен, хеле одамо ҳастанд, ҳар хел гапи безеб менавистагӣ ҳаста. Вы живете тут или путешествуете? Мы тут живем. Апа, да, бор заказ кунӣ, ҳар хела ҳар чи бигирӣ, ба як карго меояд? Конечно, мисол, ай дигар программаоям харид кунед, ҳамин якта каргоро адресша ворид мекунед, ҳама чизтон ҳамин як карго да меояд. Ин карго як складай да, мисол, ҳама бортона ҷамъ мекуна, як лух мекуна, баъд равонтон мекуна. Шумо бояд обязательно связьда бошед да ҳами карготон қатӣ, и всё. Подожди, кида хун доден? Ма хун надодам, мада наоборот хун додан. Ма 1 литр хун қариб вақти оператсия вай кардам, хунма гум кардам, барои ҳамун кровотечение шидам, внутренний шида. Ма беаҳамият гаштам, кӯдакҳои майда қатӣ нафаҳмидам. Вақти экстренный шид, шоковое состояние мега ку, ам хеле шидам, рафтам больница, сразу экстренно вай кардам, оператсия кардам. Ҳамон вақт сразу хун вай кардам, ду борам ҳамин хел хуни бегонара вай. Бахшиши зиёд, духтаро, дариҷа ҳаматон медонед, кӯдаки майда қати чӣ хабар. Ну вот, конечно же. Так, дальше читаем, что у нас. Манвай не, ҳамаи карго намешава. Ҳозир дар Россия санксия бастагӣ, ҳама намуд карта қатиам намешава. Именно Российский Федерация қатӣ картош қатӣ намешава. Шумо обязательно бояд картаи Тоҷикистон, Қазоқистон или ҳамин Хитоя худшона дошта бошанд. Агар вообще зур, Казоқистон особенно и Хитой дошта бошед, духтаро, вообще шумо ҳама каргоҳои ҳамин Хитой зелёный айда барои бизнес кушодан. Так что, духтаро, ягон хештабор дошта бошен, карта дошта бошанд, метонен ки ҳамун картаошона истифода барен. Вообще, духтаро, мебарен. Ира бовар накунен. Ну, конечно. Духтарои навомадагӣ, хуш омаден. Раҳмати калон, Сафияҷон, барои пешвоз гирифтагитон. Як касаи пешравиша намехоҳанд, ай бахил ба ягон ҷо намерасанд. Омина, ну конечно, духтаро, рост мегӯем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фаранозҷон, ҳамин хел гапотон хушрӯ буда, Ютуб маҳкам када нависондаги гапотона. Ай, Амина, шумо ҷиқидагиёра дидам, чӣ қа ҷиқидестен. Муҳоҷир, Москва чӣ хел заказ кунем? Москва, агар шумо Москвада бошем, вообще шумо ами якта карго дар корай барои бизнес сар кардан, вообще мебурен шумо. Ма дур даем, ки ягон хел бизнес карданда камтар мушкилтар мешавад. Через программаи Пиндуодуо вай мекунен, скачать мекунен, регистрация мекунен. Карта обязательно дар корайтона. Картаи Алиф Банк ма истифода мебарам, ҳамира тавсия метунтонам, и картаи Виза Голдш дар корай обязательно. Ҷотон дар гиҷо ҳай? Мо Краснодар даем, инамиҷа, ина ҳамихел манзараи хушрӯ. Омина, гапои бад чӣ дар корай? Шумо кӣ? Ман модари меҳрубон. Духтаро, аҳамият натиҳен, вай кияй, Шаҳнозай ба фикру, чунки фамилияша монанд карда нависондагиай. Мегум, ки ами одама номша нагирам, худаш меои инами эфирда хуш мешава, баъд номаш инами хел барои худаш вай пиар кадестай да. Ина, сына, можно, пожалуйста? Нет. Душанбе Сити мешава? Душанбе Сити мешава ба фикрам. Шумо ватсапам да нависонед, ман бо точноша шумо да мегӯм, ки ами Душанбе Ситира кадом карташ пайваст карда мешава. Тавба, Фаранозҷон. Салом, Замира влог. Алейкум ассалом, хуш омадем, духтаро, ба эфир. Чӣ ҳол дорӣ, Софӣ? Номи чия, апа? Модари меҳрубон буген, номи каналам ҳамин хелай. Ма бисёриётона ба номи модари меҳрубон гуфти капо, ки бигирен, ма медонам, ки а Ютуб омадагин нашод кор. А так ма номи худма хел вай намекунам. Спасибо. Апа, мегӯм, ами никша ба ники ман кадай, гапҳои қабеҳ мега, чорниш кунам. Чӣ мегӯен шумо? Дар куҷо нависондай вай никша ники шумо катӣ? Фараноз, ма ҳозир блок мекунам та. Духтаро, ҳамин хейтро ҳаста, ки зиндагимон ҳамин хел ширинай. Духтаро, ҳамин хейтро набошад, зиндагии ширинмона намефаҳмем. Аҳамият натиҳем хелёда. Не, духтаро, дар шаҳри Пенза карго нест. Шаҳри Пензада каргои Москва бортон меоя, мефуроя ку, баъд мегӯен, ки транспортный компания кати равон кунен. Транспортный компания кати равонтон мекунанд. Шумо да карго да, не кричи. Шумо да карго да СДЭК кати бисёр вақт вай мекунанд, мегӯянд, ки СДЭК кати равон кунам, боро тезтар меоя. А шумо бигӯен, ки именно транспортный компания ки арзонтар меғалта, ҳамура вай кунен, модар, ҳаму кати равон кунен бигӯен. Чӣ ба рӯта нишон наметӣ? Дар и эфир охи миллион намуд одам медорад, чӣ ба охи ма рӯи худма нишон тиём? Так, духтаро, озма инамира. Фараноз, и кадомити, кадомит? Мазбесен, озма ами Шаҳнозара вай кунам, чор мекунам. Духтаро, беҳ гапҳои қабеҳ нависондеса. Шумо да нишон додест ё не, намедонам, но ма да нишон додест. Мара ко ҳақорат кардагитон ба хайр, но дигаро да забон нарасонен. Группа поддержка. А камтар фаҳмошид, а и бизнеса кай сар кардем? На, камтар пеш сар кардам. Автобус, да, автобус. Шумо чӣ кораен? Ман хонашин. На, ҳами карго кати бор заказ кардана ёд гирифтестам и мардуморо ёд додестам, чунки бисёриҳо ҳозир фиреб хӯрдестанд, духтаро. Барои ҳами як кас не, як чанд кас уже мардума фиреб додестайда. Барои мо ма ҳамихел открытый доступ видео кардестам. Да, вон желтая машина, видишь, красивая. Ту ҳамун Софи Айшу ҷудо шудӣ? Не, албас, ман вай Софи нестам. Худо нишонати ай шавҳарам ҷудо шудана. Худоям таоло ҳами қуша пирмон кунам. Хушрӯ мефаҳмондем, ки номерҳои каргора чӣ хел бояд гирем. Ина ма дорам. Мисол, одамое ки ҳами карго қатъи бор заказ мекунанд ко, ҳамво доранд контактшона, шумо дар равон мекунанд. Бо ҳами каргоҳое ҳастанд, ки мисол адреси каргора метиҳанд и номер телефоншона пурсед, номер телефоншонам шумо да метиҳанд. Алҳамдулиллаҳ, зани якум ҳастам. Не, Замира, ма беақлам, гапои бемаънӣ мегӯм. Нишон наметам. В парке Галицкого сделать стрим, будет прикольно. Ой, с моими детьми парк Галицкого, я не знаю, я как там буду стримить. Давай. Дети, да, сын. Диди. Аз Хитой, ҳо, аз Хитой, духтаро. Саломат бош, салом, модари хушбахт. Алейкум ассалом, хуш омаден. Алейкум ассалом, манҳо, хуш омадем ба эфир. Ҳама каса чӣ саволе дорен, сразу саволотон атен. Қариб як соат мешава эфирмон. Мошолло, мошолло, Юсуф, саломат бошен. Асин. Это какая страна? Это Россия. Город Краснодар. Здравствуйте, милая девушка, вы на кране. Не поняла. Иҷа чӣ гапу, чӣ гап, чӣ гапу чапай? Иҷа дар бораи ҳамин саволҷавоби курси ҳами Пиндоудоу буд. Мардумда камтар маълумот додум. Чӣ саволе доштанд, саволошона додам. Ин ҳами хел, духтаракои хушрӯ. Что-то поднимаете? Да нет, мы у себя дома. Вот это у нас просто кондиционер стоит тут. Это вид из окна. А ты соседка? Я не знаю, может быть. Беҳтарин боротон омадак дидам. Раҳмат, раҳмат. Як хел ҷоошда хато кардам. Мисол, одам хато мекунад, хато када, хато када, аме корша ислоҳ када, баъд гуфти гапо, ки роҳи калон кати мерава. Кӯдаки майда аме ки якбора давида нарафтай ко, беғалта, баъд қадам мемона. Барояму бисёриётон дар комментария нависондем, ки борот безеб. Ну, ман худам якум бор чизи арзон заказ кардам. Гуфтаистам ку, качествоашда нигоҳ накардам. Худам самый дешёвый, дешёвый чизоро гирифтам, интихоб кардам, заказ кардам. Барои оно, духтаро, якум бор ҳамин хелай борома качествоаш. Но сразу мегумтон, боро качествоаш ҳамин хел. Особенно либоси шавҳарам вообще намешавам. Видеодам дидем, ки качествоашам нишонтон додам, чӣ хел безебай. Майли, анана, дар панои Алло бошен. Бо биен эфир дар. Раҳмати калон, ки дуромаден, дастгирӣ карден. Адиба Разикова, салом алейкум, ҳама каса созен? Алейкум ассалом, шукронаи Алло, созем, хубем. Александр, нет, мы просто вот поставила свой телефон на подоконник, чтобы мои подписчики увидели вот красивый вид. Просто сетка мешает тут с этой стороны. Москитная сетка стоит. Интересно, если постоянно буду смотреть, начну понимать ваш язык? Ну, конечно. Ютуби ма часпидаистай, намеша, гапотона загрузка мета. VPN куш кунен, духтаро. Касе ки, мисол, ютуб даромада наметонен, VPN через Play Market скачать кунен, установить кунен, ютуб аҷоибот хушрӯ кор кардастай. Извините еще раз. Ничего страшного, Александр, все в порядке. Хоб, ҳаматон саволотона дода шидаен, духтаро. Мабодо ягон савол дошта бошен, саволтона тиен. Касе да адреси карго дар кораи, мисол, картатон тайёрай, метонен ки номером да нависонен, курс мегузарем. Но ай 14-ҳам, духтаро, то охири моҳа ман нестам, да больница да мешам. Барои ҳамо касе метона ҳозир нависонен. Куда дидит? Вон дидит, там же, сына. Конечно, автобус там стоит, сына. У меня без VPN работает нормально. А у некоторых нет. У нас вот тоже нормально не работало. Ты подожди, сына, дай поговорить. Ты мой рот затыкаешь, я не могу ничего сказать. Да, автобус и машина, видишь? Все, вон. Синий вон грузовик едет. Апа, чиба ма ба VPN намешава, я бора мечаспа? Ягон хел дигар хел VPN скачать кне набошад. Машина, да, конечно, машина, сына. Пить будешь? Да. Конечно, охе, пули осона кор карданша ёд гирифтем. Конечно, мардум афанди фиреб мекунам, пулшона мегирам, хӯрда гаштам. Намебинӣ? Думбадум хона харидестам. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, ана ана. Рост боша мегум. Да, сына. Что? Что? Попугай там. Нельзя трогать, конечно. Спасибо, Михаил. Хоҷибой Караев, рост боша мегем. Ака, курс мехаред, нашод бизнес боша, агар начинающий да, Пиндуодуо нормально. Баъд агар ки уже клиент пайдо карден, метавонен ки дигар программа кати, маркетплейс кати бор харид кунен и бизнеси худтон ҳамин хел пеш бурдан мегирем. Да, сына. Курс 500 рублей. Ой, начал говорить ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Это только у тебя туту есть. У других туту нету, да? Да, сына? Давай-ка на. Возьми. Держи. Охи, хай, чӣ мегӯӣ? Як хел одамо менависанд, як аҷоиб гап менависанд, ки вообще чӣ шон мегӯӣ дига. Муҳаммад Халилов, алейкум ассалом. Спасибо, Михаил, и вам всего доброго. Апа, бо забони русӣ хушу гап мезанем, курси забони русӣ сартен. Вай, як чиза ҳоли як пеш барам, камтар мардум да ёрдам кунам. Бисёриҳо фиреб хӯрдаистанд, дилам сӯхт, бовар кунед. Ҳамун 10-та занаке ки болоҳам болоҳам навистанд, гирия карданд, дилам сӯхт ҳамаш. Дар бораи ҳаму айнами хел, вале ман оста оста видеошона ҳамаш открытый доступ қатӣ мемонам. Мардум худаш бутона будрои ина худшон регистрация мекунанд, худшон харид мекунанд, як бор проба мекунанд, фоида дора ё не. Саношоб, алейкум ассалом. Шумо чӣ дарс метиҳед? Ма ай хитои бор заказ кардана мардумда ёд метиҳам. Ассалому алейкум, модари Осмо. Алейкум ассалом, хуш омадем ба эфир. Да. Ну, хороший человек тоже хороший же, Замира. На. Что тебе дать, сына? Желаю вам, вашей семье здоровья, счастья, любви, благополучия, и чтобы у вашей семьи все было замечательно на вашем пути. Александр, благодарю вас и вам всего доброго. Созен, апа? Алҳамдулилла, созум, хубам. Шумо созен, хубен? Саломатиятон хуб? Ман ҳоле эфирма тамом кунам, макнуна медурам, дастгирит мекунам. Самир, 500 рубл чӣ қа ёд метиҳен? Картатона закрепить карданша, адреси каргора закрепить карданша, программара регистрация карданша, мисол, полностью маълумот ҳамаша метиҳем тона. Просто бисёри мардум каргора, именно ами программада каргоша адресошон нестай или каргои нормальный нестай, ин номер телефоношон ҳам нестай. Баъд карта, чӣ хел карта дар кораи, ҳамирам намедонам. Курс барои ҳамин фикр кардиян, сохтиян, ин ҳамин хел када фурӯхтаистай мардум. Чӣ мегӯен? Қатари ҳамиадам худмам ҳастам. Хай, салом алейкум. Алейкум ассалом, хушомаден. Бачаҳорам дарс метиҳем? Не, афсӯс, бачаҳора дарс наметиҳем, лекин открытый доступ ами маълумотҳоро ҳамаша ютуб каналам да мемонам. Метавонем, ки худтон регистрация кунед, картатонро пайваст кунед. Иншалло, ки ба наздикӣ мондагии навороам меброям. Бемалол худтон метавонед, ки баъд вай кунед, бор харид кунед. Замира, агане гап назан. Хороший человек дидагиен. Раҳмат, апа. Вилёш десантник, барои чӣ больница мерин? Барои лечение мерам. Да рӯз санатория мерам, лечение мегирем, миём. Ду бор оператсия шидагиам, хуни бегонара рехтагиам. Намедонам, чӣ хеле шидам, ки иммунитет слабый шидаги. Рафта лечение накунам, намешава. Спасибо, боль. Спасибо большое, ваши слова меня растопили. Очень приятно. Хоҷибои шумо зан. Худат ягон бор заказ кардагӣ? Албатта, заказ кардагим, бором омадагӣ. Якум бор борма гирифтагӣ, ма навор кардагием барои шумо. Тамошо кунед дар омада. Раҳмат, фаҳмо. Ҳо, занакам. Чӣ бизнесай? Али? Бизнес ба мардумое, ки мисол бизнес сар карданиян, ин ай хитон вобастае. Ман просто ай хитой чӣ хел бор заказ кардана мардумда ёд метиҳам. Касе ки бизнес сар кардания, барои ҳамун выгодно, ки ай ҳамун ҷо бор заказ кунад. Мисол, мардако ҳастае, ки инструмент заказ мекунанд, инструментошона савдо мекунанд, хозтовар, либоса, обувь, любой чи ҳастай да, просто ай хитой мегирен. Ай ҳамун хитои одам заказ карданаша намедонанд и ай мардум курс мехаранд. Что тебе нужно еще? Тут больше нету, сына, ничего. А, вот на. Вот. Иди. Больше нет. Больше меня ничего не спрашивай. Бахшиш, апа, ки ин курс барои чӣ ва чанд рубл? Ин курс ай хитой бор заказ карданда ёд мегиренда. Именно ай программаи Пиндоудоу. Пиндоудоу катиоси карта пайваст карда мешавад. Картаи Тоҷикистон, картаи Хитой, картаи Казохстон кати пайваст карда шумо метавонед, ки заказ кунед. Вақте ки заказ мекунед, мисол, карготон меояд ку, мегӯянд, ки боротон дефект дорад, метавонед бора возврат кунед, шумо да пултон обратно картатонда мегзарад. И курси ма 500 рубл мешавад, вақте ки карта дошта бошем. Касе ки карта надоред, ман пешакӣ пул намегирам, потому что пултон дар воздух истоданшам намехоҳам. Просто номам бачагӣ Хоҷибой Караев медонам. Иҷа бисёриҳо номи шавҳар, номи фарзандошон, номи падарошон инами хел медароянда зану. Десантник, а фаҳмо. Аллоҳ шифо диҳад, апа. Омин, омин. Самир, ин мардуми ҳозир ҳам хеле бераҳм мешидагиянд, ки як хелаш 2000 рубл, 3000 рубл мегӯянд. Ну конечно, ака, ҳар як инсона Худоим таоло инсоф тия. Не ки ба фикрам доставкашон қиматтарай. Чӣ дар видеотон дидам, ай Хитой то Москвара доставкам нормально омад, аммо ана доставкае, ки ай Москва то Краснодара омад, увы, дар ҳақиқат қимат омад, духтаро, потому что ман СДЭК кати равон кунам гуфтам. Якум бор заказ мекунӣ, намедонӣ ку, мисол, ами транспортни арзон хеле мешинохтагӣ надорӣ. Первый раз всегда, мегӯям ку, первый блин всегда комом. Курс мехаранд? Ҳо, курс мехаранд мардум. Именно ай ҳамин хитои бор заказ карданда мардум 2000, 3000 мехаранд. Як хелошона нимкола дарс метиҳанд, карго, адреси каргора закрепить карданша нишон наметиҳанд или чӣ хел карта дар корай намегӯянд. Мардум и хел карта надора, пула мегзаронанд, дигар пул дар воздух меиста. Барои ҳамун ман намехоҳам, ки вай ҳами 500 рубле, ки мепартоянд мада, ҳаром ай малику ба хайри худам, ай гардани бачаҳом пули ҳаром нагзара, мегӯм. Барои ҳамо ҳамаро сразу якум огоҳ мекунем, ки карта бигиранд, баъд биёянд курс бихаранд. Барои заказ кардан, конечно, барои заказ кардан, потому что бисёриҳо карта закрепить кардан наметонанд, адреси карго намедонанд, поэтому. Салом, шумо бора чанд пул килои бора меорен? Каргои ма то Москвара 1 кило борда 4,5 доллар пул мегиранд, доллар кати ҳисоб мекунанд. Ана курси доллар ака бозӣ мекунад ку, поэтому, духтаро, всегда по-разному, но 4,5 доллар. Да канала чӣ дорӣ? Да ҳами Ютуб касе ҳастай, лайк, коммент менависам, ҳеҷ ка канали маро дастгирӣ намекуна. Тез кунед, ҳамакаса дуроен, соҳиби вая модари хушбахт. Салом, апаҷон, созен, хубен? Алҳамдулилла, созум, хубум. Желаю вам и вашей семье здоровья, это самое главное. И вам того же я желаю. Будьте здоровы всегда. Шумо ай курси Шаҳноза хондед? Э, не, инами бисёриҳо мегӯянд, ки та ай курси Шаҳноза хонд, як кас Шаҳнозаро руша сиё кардест. Не, ман ай Шаҳноза курс нахаридам, курси вай қиматай. Ма 150 сомонда курс харидам, тамоман ай дигар одам курс харидагим. Вообще гав заниш аҷоибот, ёд доданаш аҷоибот. Ҳамо ҳамин хел ёд дод мара, ма ҳам ҳамин мардума ҳамин хел ёд додестам. И ай муаллима вобастае, ки чӣ хел дарс ёд метиҳадона, талабаам ҳамин хел айда. Вот так. О, Самир, мешава ай Тоҷикистонам заказ кунем. Просто каргои Тоҷикистона адресошона мегирен, номер телефонаш кати закрепить мекунен, и всё, Тоҷикистон бортон мерава. Модам нишон наметӣ? Дар каналам ҳаста, иншолло, ки картара и каргора закрепить карданша ба наздикӣ дар Ютуб каналам мемонам. Открытый доступ кати бепул метавонем, ки тамошо кунен и ёд гирем. Чӣ карта дар корай, Меҳроб Акрамов? Картаи Тоҷикистон агар дошта бошен, именно ай банки Алиф Банк картаи Виза Голд бигирен, Пиндуодуода закрепить карда мешава. Вообще ҳозир ман именно ҳамин карта кати кор кардестам. Вай пулум мегзара, ду бор бор возврат кардам, пулум обратно картамда гузашт. Курси э мардум дурӯғ мега, я мошенникай, ҷои чӣ гапа иҷа? Ай Воҳид, конечно, ман дурӯғ мегӯм, мардума дурӯғ мегӯм, конечно. Даги ҷои Краснодардаем. Чӣ гапай иҷа? Тинҷи, дар иҷа дар бораи курс ҳамин мардум мехаранд. Открытый доступ, ҳама чиз саволе тиян, саволошонда ҷавоб мегардонам, гуфтам. Савол дошта бошен дар бораи курси хитои, именно программаи Пиндуодуода вобастагӣ боша, нависонед. Ибрахим Акар, привет. Ассалому алейкум. А вы анимешка? Нет, я не анимешка. Анвар, город. Алло, да куҷои? Краснодардаем. Э, ба худо, рост мегӯм. Одам ҳеҷ вақт, хо гапш рост боша, хо дурӯғ боша, қасам нахӯрдан дар кора. Қасам хӯрдан чизи дуруст нест, Воҳид. Ҳай. Hello. Я мошенника, конечно, хорошо. Салом, нағзен, созен? Аллах сабр, алейкум ассалом. Алҳамдулилла, нағзем, хубем. Шумо созен, хубен? Эбе ва чӣ лақидести, хушрӯ фаҳмон? Та группа поддержки, хуш омаден ҳамиҷа эфири ма. Танҳо шумо кам буден, ина шумоам қур шуден. Беҳад эфири ма ҳами шумо қати интересно мегзарада. Борои акаи мара чӣ барои накардем? Так, Воҳид, ма ҳоли ягон касда бор заказ накардам. Ма касеро регистрация кардам, худшон бор заказ кардаистам. Вале ма ягон каса ба гардан нагирифтам, ки айноми ваё ма худам заказ кунам. Так что не надо дар иҷа ҳар хел гапҳои дурӯғ гап задан. Гап мезанем по факту, далел қати гап занем. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Апа, программама скачать кардам, боруш арзон неке. Дар бораи маҳсулоташ ҳечи гуфтагӣ нест, ки материали чи, ба фикрам. Не, меган, ҳамуҷа перевод кардан дар кор. Через Google медроен ку, переводчик ати скриншот карда, ҳамуҷа вай кардан дар кор, фаҳмидан дар кор, потому что баъд бор заказ мекунем ку, обязательно живой ҳами комментариҳошда сурат мешава ку, ҳамиёшда аҳамиятен. Бандаи Аллоҳ, алейкум ассалом, хуш омаден. Самир, не, ба дигар забон намешава перевод карда, именно даруни программада. Шумо метавонед, ки скриншот кунен, через Google даромада переводш кунен. Бисёриҳо ҳамин хел ҳозир вай кардистанд, перевод кардистанд, да? Лично ман ҳамин хел мекунам, скриншот мекунам, Яндекс медурам, ҳамҷа переводчик дора, переводш мекунам, баъд медурам, мондагиша менависонам, мехонам и обратно зер мекунам. Самир, переводчик скачать кунед, меша перевод карда. Ина иҷа духтаро мегӯянд, меша, но ма танҳо через Google вай кардистам, перевод кардистам. Самый верный, самый осон ин скриншот и перевод Google да. Хоб, соат ровно 1:06, 1 соату ровно 6 минут эфир кардем. Ба фикрам, ки ҳамаотон саволотона додаен. Иҷа эфири ман группа поддержки омадаистанд, командашон кати омадаистанд. Барои амо мабодо ҳар хел гапу пасту баланд дар комментария нависондагӣ боша, нахонен. Ман гуфтаистам, ки ина оста оста омадаистанд группа поддержки. Барои амон саволотон боша, саволотона тен, мондагиодам ҷавоб тем и эфира ҷамъ баст мекунем. Э, мардум, чӣ залул дорен? Ҳамаи чи Валберис ҳаст, доставкаш қимати бадай, худаш ҳамуқа мешавад. Бандаи Алло, конечно, касе ки бизнес карданӣ нест, ман мардума гуфтаистам, бизнес карданӣ набошанд, фоида надорад. Мисол, Москвада боша, барои худшон заказ кунанд, более-менее выгодно, но он касоне ки барои хонашон бор харид мекунанд, доставкаш қатӣ қимат меғалтад. Алейкум ассалом, шаҳри Краснодардаем. Модари Асмо, мошалло. Не, медонам, мадам интересный буд. Ман пешаи регистрация шудан маам тамошо мекардам, вай мекардам. Ту чира медонӣ? Агар ҳамин скриншот гуфтагӣ ма барин кунен, забони русикатиам перевод карда мешавад. Автоматически Google худаш забони русикати перевод карда метиҳад. Ассалому алайкум, ҳамакаса, созен, хубен? Алҳамдулилла, созем, хубем. Шумо созен, хубен? Чӣ гапай, апа? Тинҷӣ, ҳамиҷа камтар дар бораи курс бесплатно барои мардум саволошонда ҷавоб гардондесам. Дар иҷа одамое ҳастанд, ки ма ҳамин маълумотҳоро шумода нагум и ҳамин хел гапу гап чапои баланд задестам. Барои мо мехоҳам, ки эфира камтар барвақттар ҷамъ баст кунам. Ма да телефона кате медурам, фаҳмо. Ина мегум, ки инамиҷая меброянд, номшона иваз мекунанд, ҳар гап менависанд. О, Сафия, на самом деле барои мардуми Тоҷикистон осон ай, чунки Тоҷикистонда ҳар як шаҳрашда ози каргоам пайваст кардагианд. Манвай, конечно, метавонед, ки дар ватсапам нависонед, саволотонда ҷавоб мегардонам бемалол. Ай Валберис ба Тоҷикистон доставка надора, не. Валберис кате қиматон меғалта, агар Тоҷикистон доставка карданӣ бошен. Лучше ай ҳамин Хитой шумо метавонед, ки каргои Тоҷикистона пайваст кунед и Тоҷикистонда бор равон кунед, и всё. Самир, ассалому алайкум. Краснодар гуфтед ме, апа? Ҳамун тарафҳои куҷо меша? Ин тарафи вайда, Гидрострой. Слава России! Ну, конечно, слава России и слава Таджикистану, потому что я там родилась и тут живу. Аҳмадҷон, хуш омадед. Ба фикри шумо, ин программа нағз ё Валберис, просто доставка бепулай барои ҳамо, апаҷон? Валберис, духтаро, объясняю. Валберис барои худтон, барои худтон, барои хонатон заказ кардани бошен, вообще аҷоиботай, тем более чизи вазбина, нормально, доступный цена кати харидорӣ мекунем. Мисол, қолин дар корайтона ай Валберис заказ мекунем, мерен, мебинен, маъқул ки нашид, возврат мекунен, ай шумо пул намегирад. Вот плюс в чём Валбериста. А ай хитой шумо ҳамашда бояд худтон пул тиен. Ай хитой то Москвара шумо пул метиҳен, и агар дигар шаҳрода бошанд, бо дополнительно дигар шаҳродам бо пул метиҳен. Эфира бас накун, мо худмон мероем ай эфират. Фаҳмо, буроем. Сабр, шумо беҳтарини. Положи. Шумо беҳтаринен. Раҳмати калон, Сабрҷон. Ман вай сердечки, спасибо. Салом, очаи Дилрабоҷон, созен, хубен шумо? Самир, гапошона аҳамият натиҳен, апа. О, гапошона аҳамият наметиҳему, просто мардум ака байншон да қатишон вай мешаванда. Ма ку ба хайр, но мардум қати ҷанг накунанд, мегӯм да. Просто эфири ма медроянд, ягон кас қати ҷанг мекунанд, дилшон меранҷа, намехоҳам амира. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом, хуш омаден, Аҳмадҷон. Ҳо, марам ҳамура фикр кардам. Агар бизнес кунӣ, одам ёви фоида мекунӣ, а ита залалиш бисёре. Ну, конечно, ма барои мо эфира барои шумо кардастам. Ма сразу шуморо гуфтам, ки ма сразу ҳамаша ростша мегум, чунки ман худам якум бор бор заказ кардастам, барои худам чӣ қадар выгодная или невыгодная, ма сразу шуморо гуфтастам. Поэтому ба назар гирен ҳамаша, ҳама, ҳамаша. Салом, ту чӣ корае? Чӣ саволот битум? Ма дар бораи ҳами хитои Пиндоудо мардума гуфтам, ки касе ки, мисол, курс харидания, якум мада савол ҷавоб кунем, баъд метонем ки, мисол, касе хоҳем, курс харидорӣ кунем. Всё. Хоб, тамошобинони азиз, эфира ҷамъбаст мекунам. Чӣ ба группа надромади рӯз? Это что, центр Киева? Да нет, это же Краснодар. Конечно, ба тоҷикӣ гап зади, сама русӣ гап назадам. Ҳамин мардум, ки ба забони русӣ гап задан, ба забони русӣ ҷавобшон гардондам. Ба худо, духтари хуби, шӯхӣ мекунам. Саломат бошед. Конечно, о, ҳамин Валберис хитой бор мегирам ва ё просто количествои бисёр кати бор мегирам. Давай, положи, все, давай, не надо плакать, сына, идем, давай, я буду помогать. Бори бисёр мегирам, Валбериста арзон меғалта, оптом мехаранд. А шумо оптом ҳозир як як бор оптом намехаред, шумо барои худтон як бор харидорӣ мекунед. Бароям гуфтестам, ки касе ки барои худаш харид мекунад, лучше не рисковать. Это что, клей? Давай руку помоем. Ҳозир, духтаро, давай, сейчас, давай. Да ну, золотой, ты почему бумажный клей трогал? Ну, тебе это надо, сына? Ну, ты везде должен пойти и трогать, потрогать, поковыряться, да? Да? Сейчас будем убираться с мамой, кушать готовить. Хорошо? Хорошо? Будешь маме помогать? Картаи именно Тоҷикистон боша, вай банки Алиф, картаи Виза Голд. Меҳроб Акрамов, фаҳмидем? Ай банки Алиф, картаи Виза Голдаш. Давай, пойдем, пойдем, попу, попу мыть будем. Ты не покакал, а я подумала, что ты покакал. Хуб, дӯстони азиз, эфира ҷамъбаст мекунам. Касе чӣ саволе дорен, метонен ки дигар эфирода будроен. Занҳо, ма эфири озод мекунам, ҳамаҷо бо саволотона тиен. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, ҳаматона Худо нигаҳбон боша.